ассалому алейкум тамошобинони муҳтарам. ин барномаи 5 саволи варзишии канали Gold TG мебошад. ҳоло мо дар назди цирки давлатӣ қарор дорем. меравем ва аз шаҳрвандони пойтахт мепурсем саволҳои варзиширо ва мебинем ки онҳо чӣ гуна ба онҳо ҷавоб медиҳанд. мошинҳои нави хундай бо Wi-Fi, салони кушоду тоза, ҳама ин барои гузаштан аз сарҳад. ин ширкат кафолат медиҳад ки бенавбат шуморо аз граница мегзаронад. ҳангоми дубор истифода бурдан аз ин ширкат бори сеюм 50% шумода скидка мекунад. телефонҳо дар рӯи экран. ассалому алейкум. Салом алейкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. Ман Фирӯз. хоб Фирӯз, ҳозир ман ба шумо як савол медиҳам. оиди варзиш. агар ба саволи ман ҷавоби дуруст диҳед 10 сомон бурд мекунед. розӣ ҳастед? Да. меравем якум савол. варзишгаре ки шишта меравад кист? Шишта меравад? варзишгаре ки шишта меравад. Шишта. агар ба шумо ба забони тоҷикӣ қиин бошад ба русӣ перевод мекунам. Забони русӣ гап занед? спортсмен который сидя ходит. Сидя ходит. 6 секунд. Сидя ходит. Вопросы спортивный и логичный. Сидя ходит. Не угадал. намедонед? хоб мутаассифона ҷавоб наёфтед. ин шахматист мебошад. салому алейкум. Салом алейкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро маърифӣ кунед. Ман Арбоб Юнусҷон мебошам. ватани футбол кадом давлат аст? Ватани футбол ин Олмон мебошад. Англия. Англия. Бахшиш. ҳеҷ гап не. ҷавоби шумо қабул мешавад. ҷавоби шумо дуруст аст. табрик мекунем. 10 сомонӣ бурд кардед. бозиро давом медиҳед? Майлаш розӣ ҳастам. хоб меравем дуюм савол. кадом сол бозиҳои олимпӣ дар Москав гузаштанд? Бозиҳои олимпӣ соли 2018 дар Москав гузаштанд. бозиҳои олимпӣ? Олимпийские игры. Игры 2014 дар Сочи гузашта буд. Ина бо 2018 дар Москва гузашта буд. Олимпии ҷаҳонӣ футбол. 2014 футбол не, чемпионат не. бозиҳои олимпийские игры. бале, дуруст аст ки 2014 дар Сочи буд, вале дар Москав кай буд? кадом сол? дар Москав соли 1086 ба фикрам соли 1986 буд дар Москав. 86? 86 20 сол пеш дида будам, фаҳмида будам ки 20 сол пеш дар ҳамун Москва гузаштагӣ. ин ҷавоби шумост. хоб мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. соли 1980 гузашта буд. бале, шумо қариб будед, вале роҳафтода нагардед. 10 сомони шумо бохта нашудааст. марҳамат, 10 сомони шумо. Ташаккур ки иштирок кардед, шумо фаъол будед. Здравствуйте. Здравствуйте. Это программа «5 вопросов о спорте». Представьтесь. Меня зовут Зарина. Фигуры в шахмате назовите. Какие? Конь. Пешки. Слон. Король. Королева. Все. Ну. Еще 2 остались. Ферзь. И слон. Нет, слон вы уже сказали. Ферзь. И этот. Не знаю. Не знаете? Последний не знаете? Ну, учитывая то, что вы произнесли 5 из них, я сочту этот ответ правильным. 6-я – это ладья. Да. Да. Мы вас поздравляем, вы выиграли 10 сомон. Вы хотите продолжить игру? Нет. Нет? Я вас уверяю, что если вы даже на мой второй вопрос не ответите правильно, то ваши 10 сомон не сгорят. А если правильно, то вы выиграете 30 сомон. Идем теперь второй вопрос. Олимпийские игры. Какие они бывают? Олимпийские игры бывают зимними, летние. Олимпийские игры зимние, да. То есть зимние и летние. Ну, ваш ответ верный. Поздравляю, вы выиграли 30 сомон. Вы хотите продолжить игру? Нет? Нет.
Мы вас поздравляем, вы выиграли 30 сомон и были очень активны. Спасибо. Вам спасибо за участие. До свидания. Салом алейкум. Салом алейкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро муаррифӣ кунед. Ман Сомон, нои ман Сомон. ғолибияти ҳақиқӣ дар бокс чӣ ном дорад? ғолибияти ҳақиқӣ дар бокс нокаут. бале, ҷавоби шумо дуруст мебошад. Табрик мекунем, шумо 10 сомонӣ бурд кардед. бозиро давом медиҳед? бале. хуб, майлаш, меравем дуюм савол. ватани хоккей бо шайба кадом давлат аст? бо шайба полша. шумо боварӣ доред? бале. ин ҷавоби шумост. бале. хуб, мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст мебошад. ватани хоккей бо шайба ин Канада аст. бале, ғамгин нашавед, 10 сомони шумо бохта нашудааст. марҳамат, 10 сомони шумо. ташаккур ки дар бозии мо иштирок кардед. оиди барнома ягон гуфтанӣ доред? барномаи хеле ҷолиб. салом алейкум. ва алейкум ассалом. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро муаррифӣ кунед. ман Ҷалол Феро, хонандаи даҳиваи мактаби 66. аз ҳама тӯпи вазнинро дар кадом намуди бозӣ истифода мебаранд? асан дар крикет меноманд, чӣ меноманд? Не, аз ҳама тӯпи вазнин, ҳаҷмаш калон. дар бозии баскетбол. бале, ҷавоби шумо дуруст мебошад. табрик мекунем, шумо 10 сомонӣ бурд кардед. бозиро давом медиҳед? пеле мешиносед? қаҳрамони футбол. бо рақами чанд дар футбол бозӣ мекард? пеле. бо рақами 9 буд афтам. боварӣ доред? ман хеле буд афтам. барои ки як бозӣ шадам бо рақами 9 бозӣ мекард. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст мебошад. пеле бо рақами 10 дар футбол бозӣ мекард. вале роҳафтода нагардед. 10 сомони шумо бохта нашудааст. марҳамат, 10 сомони шумо. ташаккур ки дар барномаи мо иштирок кардед. саломат бошед. ин буд барномаи 5 саволи варзишии имрӯзаи мо. агар хоҳед ки чунин барномаҳо зиёд гарданд, пас ба ссилкаи зери видео буда дароед регистратсия кунед ва бурд намоед. хайр, то боздид. Audio Jungle.